Эй одамизод, аз пушти пул шуда одамгариро аз даст мадеҳ, чун одам аз коғази беарзиш пул сохт, аммо ин пул аз одамҳо чӣ чизҳое насохт. Гар шавӣ бепул, туро хешон фаромӯшат кунанд, гар шавӣ пулдор ҳам бегонагон гӯшат кунанд. Хоксор бош, чунки аслат аз хок аст ва бозгашти ту боз ба сӯи хок аст. Хонае ки дар он модар нафас бикашад, ҳеҷ гулдони хушк намешавад. Худоро бин, ки олам офаридааст, зи хоки тира одам офаридааст. Барои санҷиши ҳар бандаи худ ҳазорон шодиву ғам офаридааст. Марде ки зиёд қавл медиҳад, ӯ мард нест ва марде ки бо қавли додааш намеистад, аз ӯ зан беҳтар аст. Аз ҳисоби дигарон савлат намезебад ба мард. Мард бошӣ, сарпарасти мардуми бечора бош. Оқибат хок шавад ҳусни ҷамоли ману ту. Хубу бад мегузарад, вой бар ҳоли ману ту. Қуръа имрӯз ба номи ману фардо дигарест. Мехӯрад тири аҷал бар пару боли ману ту. Моли дунё моли дунё нашавад садди раҳи марги касе. Гирам ин кулли ҷаҳон бошад аз они ману ту. Сухан гӯш кун, сухан гӯш кун зи ман ту, эй бародар. Бигир дасти падар, домони модар. Бидон қадрашон дар зиндагонӣ. Пас аз мурдан чӣ дар кор, чӣ дар кор санги мармар? Эй бародар, дори модар аз бароят давлат аст. Дар намозаш мекунад ҳар дам дуоят давлат аст. Гар биёӣ аз сафар меҳмон, дар пушти дараш лаҳзае хандида пешат мебарояд давлат аст, давлат аст. Бо панҷаи худ мӯи сарат шона намо. Не такя ба хешу не ба бегона намо. Аз хони касе тамаъ макун нони бутун. Бо нимаи нони хеш шукрона намо. Шукрона намо ба рӯзи неку бади хеш. Аз қисмати худ бубин, чӣ меояд пеш. Танҳо зи Худо талаб намо рӯзии худ. Дар дасти худаш шоҳ кунанда ё дарвеш. Бархез, ки ин умри ту чун бод равон аст. Бингар, ки аҷал аз пайи ҳар пиру ҷавон аст. Бингар, ки аҷал аз пайи ҳар пиру ҷавон.